ҷавонони саодатманд ва сокинони касбу кори гуногун дар шаҳри Турсунзода бо шиёру овезаҳои тараннумкунандаи ваҳдату ягонагӣ, соҳибистиқлоливу осоиштагии ватан, меҳру садоқат ба меҳан ва пешрафту шукуфоии он дар роҳпаймоии осоишта бахшида ба Рӯзи ҷавонони Тоҷикистон иштирок намуданд. Роҳпаймоии осоиштаи ҷашнӣ бо ифтихормандиву шукргузорӣ аз фазои орому осудаи мамлакат ва давлатдории миллӣ баргузор гардид. Воқеан ҳам дар замони соҳибистиқлолии мамлакат зери роҳбариву пуштибонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи дастгирии давлатии ҷавонон ҳамчун насли шоистаи замон ва нерӯи созандаву тавоно таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. Зеро ҷавонон ҳамчун нерӯи созандаи мамлакат, такягоҳ, умед ва ифтихори давлату ҷомеа дар рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ватани азизамон мавқеи созгор доранд. қабул ва мавриди амал қарор гирифтани силсила санадҳои меъёриву ҳуқуқии соҳа, стратегияву барномаҳои давлатӣ, таъсис додани стипендияҳо, квота ва ҷоизаҳои президентӣ барои ҷавонон, амалӣ намудани иқдоми шоиста дар самти дастгирии ҳамешагии ташаббусҳои неку наҷиби ҷавонони соҳибистеъдод ва амсоли инҳо далели ин аст. маҳз иродаю садоқат ва кӯшишу талошҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки иқдоми шоистаи ҷавонон ва беҳтарин ташаббусҳои созандаи онҳо пуштибонӣ ёфта ҷавонони тоҷик дар самтҳои гуногуни рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат муваффақона ва сарбаландона фаъолият доранд. мавриди зикр аст, ки дар роҳпаймои мазкур садҳо нафар аз ҷавонони шаҳри Турсунзода иштирок намуда тавассути кӯчаҳои марказӣ то майдони асосгузори давлати Сомониён Шоҳ Исмоили Сомонӣ омаданд.